ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки сиҳату саломат ҳастед ҳамаи шумо. ҳозир мехоҳам барои шумо ламиражора нишон диҳам. барои хеле боз нишон додагӣ набудам ламираж ва навистиян духтарако ки клиентом дар WhatsApp ки апал бо ламираж нишон диҳед. ҳавая хостам ба шумо нишон дода рангоша гулоша як гап занам. ина марҳамат ана ин новинкаҳо и чанд видео да буд, 2-3 видео пешам да ба фикрам ҳамин намуда якам хе нишон дода будем 2-3 рӯз пеш, тақрибан я 15 видео пеш мешава. набинед 160 сомонӣ нархи дона. касе опт мегира, ино ҳамашон бо арзон мешаванд. марҳамат нависед, бо ма пурратар доставкара мефаҳмонам барои шумо. ина бинед, ё ҳамашон ламиражое ки айни замон мебинед, ҳамашон сангои майдаи дизайнерски доранд, сангои якум сорт сваровски. ина ина глакоям хушрӯи комбахт глако дидед, аз ин се ранг астай: розовый, болотовый ва сирх. ҳамаи ами ламиражое ки ҳозир мебинед нархошон 160 сомонияй, нархи дона. ана ино бо хушрӯй диде, болотовый, ана ина намудаш астай бордовый ва инчунин ранги беҳад хушрӯ кабуд. доставка дорем дар анамин Русия, дар Тоҷикистон, дар дохилаш, дар ҳама ҷо ҳастай доставка. марҳамат анаи гулаш боша, гули туркӣ, нусхаи туркӣ. метавонед аз ин шам гиред. хулоса ҳамаи ҳамино 160 сомонӣ нархи дона. оптумаш чӣ хеле ки гуфтам бо арзонтар мешава. анаришам ҳамиш ба фикрам камака қиматтаракай. ҳами гул барое ки ҳам гулаш хушрӯвай ва ҳам сангаш бисёр рафтагиай дари дигараш бошад. ана ино 180 будан, аз 160 донада. оптумда хушрӯ арзон мешава. ина марҳамат. ина ёям, ана ёям нусхаи туркӣ. ириш чандай? вош сангои майда 160 тай, сангои калон чи? ягана? ина ина мут. ҳа, ино борошон. И материалш бо қиматия барои ама. 160 тан иношу, ана инаш чандай? ози арзон шудай? ишам 160 будай дӯстони азиз. пага бо бори нав мешана ки вош қимат меша. ози пага бо миёем насиб карда боша, бо борои навшона ман ба шумо нишон метиҳам чӣ бор омадагиай. ина видеои мо аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, нулевой 12, якум ряд. айни замон пешниҳоди шумо шуда истодааст дӯстони азиз. ина айна гул бошад, се ранг, беҳтарин гуло. ҳозир ман ин тарафам нишон метиҳам. иҷада интихоб хеле зиёдай. инаям ламираж 160 сомона. фақат ламираж мехоҳам нишон диҳам. иш чандай? 180 сомон. иш 180 будай. сангаш бисёр рафтагиайра, ама будай бори нав айна пага зиёд бори рафта нав будай. мешава, ё қиматам бори нав. марҳамат. иш 180. ина ин намудош бошад, ҳамаш 160 сомонӣ беғарз аз ана ин. ин дига чиза, ин ламираж нестай. и чандай? 250. инаи ваёш чи? инаи дута ангорка. ана ваём 250. ина ино қасро чи? Қасро 180. ина қасро 180 будай. ина ангоркои фасон 250. ина хушрӯ сифаташон чун. ина қасро. ино арзон намешаванд? 180 бо арзон мешавад дӯстони азиз. шумо нависед бо пурратар, ман шумода мефаҳмонам. ҳозир бо дигар чизошонам як бор нишон метиҳем. ина бамбукотон чандай? бамбуко 2 метри кадагиам. 2 метри як либосшу. бараш 2 метри. аҳа. 2 ба 2 ай. як либосиш 180 сомон.
бамбуки нав печатной санг. 180 сомон печатной санг. Ак печатной сангш че? Ин бамбуки печатайда навинкай А. санг урохи. Фаҳмо. Чиқар хушзадаги. 180 сомон. Сетта ранг. Марҳамат. Як либосаш 2 метра дӯстони азиз аз сабабе ки бараш 2 метра я. А ин тигриёвиё чи? Ай пустиморо. 300 сомон ин намудо. Ино беҳад хушрӯй. Ман дига видеомдам нишон додагӣ будем. Ана ин нусхаш боша ламираш ира гулша бо аҷоиб сангзадагӣ ҳастанд. Ва афсус ки анамин ранги ами санг дар видео намеояд. Не ҳам сафедру ва ҳам санга бинед хе капкабутай видеода санг беранг мебиёя. Хе дар асл боша беҳад ҳам ранги санг хушрӯй ва ҳам материал худаш. Баъд ишам 2 метрая ки? Иш ламиражиш будай. Нархш чандай? 160 сомон ина бинед. Ҳам хе гулош ҳам хе бромадаги. Ранги 3D. Ана ин новинкая на? Материалш чи ай? Корейский бархат будай и 350 а? 350 сомон. Ази бисёр буд. Дир донаш дир рангш монда я ҳозирашта. Аз ин тамом шуда дӯстони азиз бинед чӣ хушрӯ. Барое ки видео карда будем чанд қа пеш видео карда ма даравон карда будам. Уҷа сирхам дошт, дигар рангам дошт. Ина зарчам як бор нишонте. Уна марҳамат. Ана ин рангшам хушрӯва. Корейский барқ дӯстони азиз агар дар кор бошад метавонед ки нависед. Ана баъд ана инора мехоҳам нишонтиям барашкои вишивка. Диде? Беҳад хушрӯ. Барашка қиматтара ламираж да ҳама вақт. Барое ки киртои духтагиша мо видео мекунем, ламираж арзонтарай. Ана вай бошад. Барашка камака қиматтарак. 180 сомон як либосуш. Ази беҳад рангои хушрӯвай чанд рангу дора. Гулошам фарқ мекуна ё ки як гулам? Ҳар хел. Мебинед гулошон ҳар хелай. Марҳамат агар дар кор бошад дӯстони азиз, мо доставка дорем тавассути почта. Дар дохили Тоҷикистон низ ҳаста доставкаи мо. Ина марҳамат. Ана ин намудоям ҳаста. Кадом намуде ки шумода мақбулай. Инаи рангош. Диде? Инаи ранги хушрӯа бо. Фиолетовый баланд. Хушрӯ фиолетовый баланд. Телефонда оқа наомадешта. Имрӯз рӯз замон хаторикай. Барои ҳамун шояд рангошон хичон дар видео айнан наомадестай. Боқи дӯстони азиз сарбаланду хонаобод бошед. Худоҳофиз.